модули 3. кор ва шароитҳои кории шумо. инҳо Фарҳод ва Зебо. онҳо дар доираи барномаи коргарони мавсимӣ дар Британияи Кабир кор дар хоҷагии кишоварзӣ тибқи шартнома омаданд. дар модули гузашта мо фаҳмидем ки чӣ гуна ба сафар омода шуда ба хоҷагӣ рафта расед ва ҳангоми омодагӣ ба сафар ба Британияи Кабир кадом нозукиҳои барномаро ба назар гирифтан лозим аст. вобаста аз оператори барномаи худ вақте ҳанӯз дар Тоҷикистон ҳастед ва пеш аз имзо кардани шартнома шумо метавонед ба оператори худ созишнома бандед. ин созишнома шарту шароитҳоеро дар бар мегирад ки бояд дар шартномаи шумо инъикос шавад. шартҳои шартнома бояд ба шартҳои созишномае ки шумо имзо кардед комилан мувофиқат кунад. шартнома ин як ҳуҷҷати муҳиме барои фаҳмидани шарту шароитҳои корӣ ва ҳуқуқу ӯҳдадориҳои шумо ҳамчун коргар мебошад. дар асл шумо метавонед бо забони русӣ ва англисӣ шартномаро имзо кунед. оператори барнома метавонад ба ҳама саволҳо оид ба шартнома ҷавоб диҳад. пеш аз имзо кардани шартнома ба ҳамаи саволҳои худ посух гиред. ҳангоми бастани шартнома ба кадом саволҳо ва бахшҳо диққати махсус додан лозим аст. шароити кор, пул, рухсатӣ, саломатӣ ва бехатарӣ, манзили зист. биёед ҳар як бахшро ба таври муфассал дида мебароем. маълумоти зерин бояд дар шартномаи шумо бошад. ном ва суроғаи корфармои шумо, номи пурраи шумо, номгӯи кори шумо ва тафсилот дар бораи вазифаҳои шумо, санаи оғоз ва анҷоми кори шумо, маоши шумо бар асоси соатбай ё корбай пардохт хоҳад шуд. ҷадвали кори шумо аз ҷумла рӯзҳои корӣ, рӯзҳои истироҳат ва вақтии изофӣ, макон ё суроғае ки шумо дар он кор хоҳед кард, шумораи ҳаддиаққали соатҳои пардохтшуда дар як ҳафта, маблағи пардохт барои рухсатӣ ва нафақа. шартномае ки шумо дар доираи барномаи коргарони мавсимӣ дар Британияи Кабир бастаед бояд ба шумо ҳаддиаққал 32 соати кори музнок дар як ҳафтаро кафолат диҳад. шумо наметавонед зиёда аз 48 соат дар як ҳафта бе розигии хаттии худ кор кунед. ба шумо барои 32 соати кори кафолатнок маош дода мешавад, аммо шумо бояд мувофиқи ҷадвали худ ба кор ҳозир шавед ва кори ба шумо пешниҳодшударо қабул кунед. ба шартномаҳое ки ягон соати кафолатнок надоранд иҷозат дода намешавад. яъне агар дар шартномаи шумо шумораи соатҳои корӣ муайян нагардида бошад, шумо метавонед шартҳои кориро аз рӯи шартномаи худ бо оператори барнома ё мудири хоҷагӣ аниқ кунед. биёед бубинем ки шумо дар Британияи Кабир чӣ гуна кор хоҳед кард. дар Британияи Кабир хоҷагиҳои сабзавоту мева ва бутамева мавҷуданд. дар 2 ҳафтаи аввал ба шумо лозим меояд ки тарзи зуд кор карданро ёд гиред. пеш аз омадан ба ин кишвар ба ин гуна кор омода бошед. Фарҳод ба хоҷагии сабзавотпарварӣ омадааст ки дар он ҷо аксар вақт хам шуда кор кардан лозим меояд. фарҳод ҳолати хуби ҷисмонӣ дорад ва дар хоҷагии сабзавотпарварӣ кор кардан барояш он қадар душвор нест. Зебо ба хоҷагии парвариши бутамева омад. дар он ҷо бояд рост истода ё хам шуда кор кунед. агар бутамеваро аз замин гирифтан лозим бошад ё маҳорати мунтазами ҳаракат ва ҷунбиши ангуштон дошта бошед, ин ба Зебо кӯмак мекунад ки бештар бутамева чинад ва мувофиқан даромадӣ бештар ба даст орад. дар хоҷагиҳои парвариши мева шумо аксар вақтдастони худро боло бардошта кор хоҳед кард. аз ин рӯ шумо бояд дар ҳолати хуби ҷисмонӣ бошед ва мушакҳои мустаҳками пушт ва даст дошта бошед. шумо чӣ қадар вақт дар Британияи Кабир кор карда метавонед? барномаи коргарони мавсимӣ ба шумо имкон медиҳад ки то 24 ҳафта яъне 6 моҳ дар Британияи Кабир бимонед ва кор кунед. шумораи ҳафтаҳои корӣ муайян хоҳанд кард ки шумо чанд пул кор мекунед. шумораи ҳафтаҳои кории шумо метавонад кам карда шавад агар барои хоҷагии кишоварзӣ шумораи зиёди коргарон лозим набошад ба сабаби ҳосили кам, шароитҳои бади обу ҳаво ва хотима ёфтани мавсими ҳосилғундорӣ. шумо аз давраи озмоишӣ нагузаред. давраи озмоишӣ муҳлати вақтест ки корфармо шуморо месанҷад то бубинад ки шумо кори худро дуруст анҷом медиҳед ё не. агар шумо дар давраи озмоишии худ нагузаред, шумо метавонед аз кор хориҷ шавед ва бояд пештар аз он ки интизор мерафт Британияи Кабирро тарк кунед. агар шумо аз хоҷагии худ ё кори худ норозӣ бошед, шумо метавонед аз оператор барои интиқол ба хоҷагии дигар дархост кунед. аммо мутаассифона ҳеҷ гуна кафолате нест ки дархости шумо барои интиқол қабул мешавад. шумо метавонед ки дилхоҳ вақт бо ҳар сабаб шартномаро қатъ кунед ва ба хона баргардед. ҳамкорон ва роҳбарони шумо аз саросари ҷаҳон ва доираҳои фарҳангии гуногун хоҳанд буд.
эҳтиром кардани ҳар як нафар муҳим аст, сарфи назар аз ҷинс, миллат, фарҳанг ё дини онҳо. агар шумо эҳсос кунед ки ба сабаби миллат, фарҳанг, ҷинс ё динатон бо шумо ғайриодилона ё беэҳтиромона муносибат кардан, ба шуъбаи кадрҳо ё шуъбаи таъминоти иҷтимоии хоҷагии кишоварзӣ ё оператори барномаи худ муроҷиат кунед. мо ба охири модули сеюм расидем. умедворем ки шумо дар бораи ин марҳилаи барнома маълумоти кофӣ гирифтаед. шумо метавонед дониши худро тавассути ҷавоб ба чанд савол санҷед. оё шумо хавфҳои эҳтимолии марбут ба шартнома ва кори иҷрошавандаро дарк мекунед? оё шумо медонед ки дар асоси шартнома дар ҷои кор аз шумо чӣ талаб карда мешавад? акнун мо тавсия медиҳем ки шумо бо модули 4 шароитҳои зиндагӣ шинос шавед.